Ассалому алайкум, бародарои ҷон. Ассалому алайкум, бачаҳои оча, бародарои ғариб. Пешаи сухана сар кардан, бародарои ҳаматон хоҳиш илтимос, як донаги лайка биҷиқене ва дар канали мо подписатсия кунед, колокольчик канала гирён кунед. Фикрҳои худтон дар комментария бинависед, бачаҳои оча. Ва як хоҳиши дига дорам, бачаҳои оча, ки ҳама каса ба VPN тамошо кунед, илтимос ай ҳаматон. ва чӣ хеле ки мебинед дар бонки миллии Тоҷикистон, бонки Схата ва ғайра банкҳо 1000 рубл 162 сомона 80 дирам, доллар 1021 сомона 40 дирам, евро 1011 сомона 30 дирам. бачаҳои очаи ҷон, худованд нигаҳбонтон бошад, дар зиндагӣ аз хортон накунад, муҳтоҷи як шахси бегонатон накунад. боқӣ сарбаланд обод бошед. паноҳтон ба худо.